дуруд бинандагони азиз, бо шумо ҳастам Аҳлиддин Шамсиддинзода. ин барномаи дурахшон аст. чун шумо медонед, дар фарҷоми барнома мо кӯшиш мекунем барои иштироки ҳар як нафаре ки дорои истеъдод ва лаёқат аст, рақами телефони барномаро пешниҳод мекунем ки ҳар хоҳишманд метавонад дар барнома иштирок кунад. ва ҳамин гуна ҳам шуд. имрӯз ба барномаи дурахшон як нафар аз шаҳри Душанбе муроҷиат карданд ки мехоҳанд дар барномаи дурахшон истеъдод ва маҳорати худро албатта пешниҳод карда бошанд. биёед ин нафарро истиқбол мегирем. бинандагони азиз, ёдрас мешавем ки барномаи дурахшон аз ҷониби идораи телевизион ва радиои вилояти Суғд дар якҷоягӣ бо Кумитаи иҷроии Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон дар вилояти Суғд роҳандозӣ гардидааст ва дар ин барнома ҳар нафаре ки дорои истеъдод ва лаёқат аст метавонад ширкат варзанд. чун ман ёдрас мешавам ки бинандагони азиз, мо дар фарҷоми барнома барои иштирокчиён рақами телефон пешниҳод мекунем ва маҳз ҳамин рақами телефон буд ки қаҳрамони имрӯзаи барномаи мо Искандаров Юсуфҷон, донишҷӯи бахши аввали идоракунии давлатӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок доранд. ба барнома хайрамақдам мегӯем. хоб, дар оғоз мехостам барои бинандагони азиз, чун аз пойтахт омадед, шаҳри Душанбе омадед, ба Хуҷанди Бостонӣ хуш омадед, худро муаррифӣ кунед. оғози ҳама сухан салом аст, зеро ки салом худ эҳтиром аст. пеш аз ҳама салому дуруди хешро ба кулли тамошобинони барномаи тамошобоби дурахшон мерасонам ки албатта имрӯз маро дар барнома даъват намуданд ва албатта ман Искандаров Юсуфҷон ҳастам, донишҷӯи курси якуми Академияи идоракунии давлатӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон. хоб, ёдарас мешавем ки мо Юсуфҷон дар фарҷоми барнома рақами телефон пешниҳод мекунем. шумо анами рақами телефонро дидед, занг задед ва хоҳиши иштирок карданро ба мо гуфтед ва мо гуфтем марҳамат биёед. хаста нашудед? роҳ тӯлонӣ набуд? не, азбаски ман аз хурдӣ ин барномаро тамошо мекардам ва аз хурдӣ шавқ доштам дар ин барнома иштирок кунам ва аз ҳамин сабаб буд ки ягон чиз садди роҳи ман шуда натавонист. яъне ки омадед. бале. хоб, хуш омадед. аз номи тамоми гурӯҳи эҷодӣ бурдборӣ орзу мекунем барои дар оянда муваффақ шудан ба дастовардҳои зиёд, чун имрӯз мебинем ба барнома хеле диплом, сипоснома ва ҷоизаҳои зиёдро овардед. ман дар оғоз мегуфтам ки имрӯз Юсуфҷон дорои кадом қобилиятҳо ҳаст, яъне истеъдод аст, чун бинандагони азиз мо медонанд ки барномаи дурахшон муаррифгари истеъдодҳо ҳастанд. ва имрӯз мехостем атрофи истеъдоди Юсуфҷон гап занем ки то чӣ андоза истеъдод доранд. атрофи истеъдоди шумо чӣ истеъдод доред? пеш аз ҳама ба як мард, яъне асосан ба як марди тоҷик албатта омӯхтани 40 ҳунар кам аст. ва албатта ман яъне дар бахши идоракунии давлатӣ низ таҳсил мекунам, вале бештар дар филология шавқу рағбати беандоза дорам, яъне ба соҳаи рӯзноманигорӣ, яъне ба соҳаи сурудхонӣ ва дигар ҳамин соҳаҳое ки аз яъне системаи идоракунӣ берун ҳастанд ва ман ба ин соҳаҳо низ шавқу рағбати беандоза дорам ва пайваста яъне мақолаҳо менависам, пайваста шеърҳо эҷод менамоям ва пайваста яъне дар баъзе аз чорабиниҳое ки дохили академиявӣ, беруни академиявӣ ва дохили шаҳри Душанбе баргузор мегардад, яъне шеърҳои эҷод намудаи худро яъне пешкаши яъне мардуми пойтахт мегардонам. хоб, бошад. ҳамзамон инҷо мебинам ки диплому ҷоизаҳоро овардед ва албатта ин аз озмунҳо ҳастанд. бале, бале. мавуд менавиштам гуфтед. имрӯз имсол бо ибтикор ва дастгирии бевоситаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ озмуни ту қалби Тоҷикистони яъне баргузор гардид ки бисёр ҳам дар як сатҳи баланд яъне баробар ба озмунҳои ҷумҳуриявӣ баробар гардид ва албатта ман дар ин озмун яъне дар номинатсияи эҷоди назму наср иштирок намудам ва албатта хушбахтона сазовори ҷои сеюм гардидам. ба ғайр аз ин озмун боз дар кадом озмунҳои ватанӣ иштирок карда ҳастед? ба мисли Тоҷикистон ватани азизи ман, илм фуруғи маърифат, фуруғи субҳи доноии китоб аст. дар кадоми аз ин се озмунҳои ватанӣ ширкат варзидед? албатта ман соли гузашта дар озмуни ҷумҳуриявӣ илм фуруғи маърифат ки бо ибтикор ва дастгирии бевоситаи пешвои муаззами миллат яъне доир мегардад ҳамасола баҳри яъне дарёфти яъне истеъдодҳои ҷавон. хушбахтона ман дар ин озмун яъне аз номинатсияи фанни география иштирок намудам ва албатта яъне то дар даври вилоятию ноҳиявӣ сазовори ҷойи аввал гаштам ва албатта яъне дар даври ҷумҳуриявӣ
сазовори ҷои ифтихорӣ гаштам, вале албатта роҳафтода нагаштам, чунки дар ҳар озмуне ки яъне инсон иштирок менамояд, мақсад пирӯзӣ ба даст овардан нест. Мақсад балки ҳунару истеъдоди худро санҷиши ҳунар истеъдод аст. бале. бошад. хуб аъзои ҳакимон камбуди шуморо дар чӣ диданд ва чӣ пешниҳод карданд ки шумо бояд агар имсол иштирок кардани бошед ё соли оянда онро ислоҳ кунед? камбуди дар чӣ будааст? албатта ҳунару истеъдоди вақте ки ман дар ин озмун яъне дар даври ҷумҳуриявӣ иштирок намудам, аз хурдӣ ки аз фанни яъне алгебра яъне математика камтар заифтар будам ва албатта фанни география низ ба худ боз формулаҳои гуногуни махсуси худро дорад ва аз ҳамин сабаб ман камтар яъне аз лиҳози ҳамин формулаҳо чӣ кардам, сустигарӣ кардам ва аъзои ҳакамон низ яъне айби маро аз ҳамин ҷиҳат диданд. хуб аз ба овони кӯдакиятон бармегардем. Дар мактаб бобоҳои чанд мехондед? Дар мактаб ман хушбахтона аз ҳамон синни хурдсолӣ то синфи 11 яъне то хат кардан албатта бобаҳои хубу аъло мехондам. хуб бинандагони азиз, ба шумо пешниҳод кардане ҳастам ки инҷо аз овони хурдсолӣ Юсуфҷон аз синфи 1 оғоз карда то синфи 11 чандин ифтихорнома ва сипосномаҳои давраи мактабӣ дар муассисаи таълими таҳсил карданашон дар дасти ман аст ки ин вобаста ба фанҳо ҳастанд ки бо дониши хубу аъло ва иштирок дар олимпиадаҳо. ба кадом олимпиада иштирок кардаги ҳастед? олимпиадаҳо гӯем агар синни мактабӣ ба фанҳои ҷамъиятӣ гуманитарӣ хеле шавқу рағбатам зиёд буд ва дар олимпиадаҳое ки дар сатҳи ноҳия ва вилоят ҳатто ҷумҳурӣ баргузор мегардид, аз фанни таърих ва география иштирок намуда ҳатто то даври ҷумҳурӣ рафта сазовори ҷойи аввал гаштам. офарин, аҳсан мегӯям. дар давраи донишҷӯиятон чӣ? дар давраи донишҷӯӣ албатта даври ҷумҳуриявӣ олимпиада моҳи май баргузор мегардад. хушбахтона ман ҳам дар даври факултетӣ ки дар ин ҷо дипломашро овардам сазовори ҷойи аввал гаштам ва ҳам яъне дар даври умуми академивӣ низ сазовори ҷойи аввал гаштам ва хушбахтона рохат гирифтам ба даври ҷумҳуриявӣ. ин дипломи дараҷаи 1 албатта аз ҷониби академияи идоракунии давлатӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дипломи дараҷаи 1 ба Искандаров Юсуфҷон донишҷӯи курсии аввал ихтисоси идораи ҳайати кадрӣ. албатта ихтисосатон аст албатта ки ба шумо пешниҳод шудааст, яъне ки сазовори ҷойи аввал гардидед. хуб ана ҳамин кайфияти ғолиб шудан, ана ҳамин эҳсосоти ғолиб шудан ба шумо чӣ гуна аст? вақте ки шуморо номатонро исматонро мегиранд мегӯянд Юсуфҷон шумо ғолиби ана ҳамин шудед ё дипломро тақдим мекунанд ё медалҳоро тақдим мекунанд, кайфият чӣ гуна мешавад? эҳсосот ҳамин гуна чӣ гуна мешавад? ва албатта вақте ки ба мо яъне ҳамин диплом ё ҳамон ҷоизаҳое ки барои ҳавасманд гардонидани мо яъне ба мо пешкаш мекунанд ва ба мо яъне меспоранд, албатта ба мо як хеле ҳисси хурсандӣ ба мо даст медиҳад ва албатта мо ба он чизе ки яъне шавқи мо дучанд баробар аст, даҳчанд баробар мегардад ва албатта яъне бо гирифтани ҷоизаҳо албатта мо бисёртар кӯшиш мекунем ки баҳри як зарра ҳам бошад баҳри ободии кишвар, баҳри пешрафти кишвар саҳми бевоситаи худамонро гузорем. бошад. ман медонам ки имрӯз оғоз аз кӯдакистон то макотибҳои олӣ яъне донишгоҳҳои олӣ тамоми шароит муҳайё карда шудааст. имрӯз дар донишгоҳи шумо барои асход кардани илмҳои замонавӣ вобаста ба чӣ бошад дар арсаи сиёсат чӣ гуна шароитҳо аст? имрӯз албатта ман пеш аз ҳама худ ифтихор мекунам ки яъне донишҷӯи академияи идоракунии давлатӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастам. сабаби якумаш дар он аст ки яъне номи академияи мо пайваст аст ба номи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва дуюмин ин аст ки муассиси бевоситаи яъне макотиби олии мо ин худ пешвои муассисаи миллат мебошанд ва албатта имрӯз шароит дар академияи идоракунии давлатӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар сатҳи хеле баланд мебошад. моро албатта яъне на фақат мутахассисони яъне касбӣ, балки мутахассисони сатҳи олӣ яъне дарсу ба мо дарсу машғулиятҳо мегузаранд ва албатта инҳо профессорон номзадҳои илмӣ мебошанд ва албатта ман як чизро дар ин ҷо мехостам дарк кунам ки мо назар ба донишҷӯи мо он нафароне ки ихтисоси дуюми касбии худро мегиранд зиёдтар ҳастанд. агар имрӯз омӯзгор яъне насли наврасе ки хоса донишҷӯ бошад хоса хонанда бошад агар фиреб намояд, агар он нафароне ки калон ҳастанд яъне дар мо дуюм ихтисоси олии касбӣ корганони давлат ҳатто муовинони вазирҳо, муовинони раиси шаҳру ноҳияҳо дарс мегузаранд. албатта омӯзгороне ки агар
ба онҳо сатҳи дараҷаи баланд дарс нагузаранд, ба мо дарс гашта наметавонанд ва аз ҳамин лиҳоз омӯзгорони мо хеле Пуртаҷриба пуртаҷриба ҳастанд. Бале. яъне ки мактаби бузурги давлатдориро аллакай гузаштагӣ ҳастанд, ҳамин гуна гӯем арсаи сиёсатро, Бале. ки бояд ба хонанда ки оянда ба идоракунии давлатӣ машғул мешавад, бояд аз ана ҳамин таълимоти сиёсӣ албатта бархурдор бошад. Инҷо медалҳо аз куҷо ҳастанд? Ин медалҳо ба барнома овардед? Ва албатта ин яке аз медалҳое ки ҳаст, ин албатта дар озмуни телевизионии Мизони Хират мебошад, ки байни макотибҳои олии ҷумҳурӣ баргузор мегардад. Бале. Ва ин озмун аз Олимпиадаи ҷумҳуриявӣ ва дигаре ки ин медал дар дасти шумо аст, албатта ман новобаста аз илму дониш ба варзиш низ шавқу рағбати беандоза дорам. Ин аз гуштинги дзюдо мебошад ки баъдан дар бораи хобби шумо, яъне ки машғулиятҳои берун аз соҳавии шумо суҳбат мекунем. Олимпиадаи ҷумҳуриявӣ аз кадом фан гуфтед? аз фанни яъне география. География иштирок карда, яъне ки ба география низ майлу рағбати зиёд доред. Беандоза дорам. Аз давраи мактабӣ ба фикрам. Аз давраи мактабӣ. Чун гуфтед дар озмуни телевизионӣ Мизони Хират иштирок кардед. Бале. онҷо чӣ гуна буд иштирок? Чиро пешниҳод мекардед ва вазифаи шумо аз чӣ иборат буд? озмуни телевизионии Мизони Хират бевосита бо телевизиони синемо баҳри яъне дарёфт намудани истеъдодҳои баланд яъне баргузор мегардад. Албатта дар ин озмун мо яъне иштирок менамоем, аз ҳар макотиби олӣ яъне ташриф меорем ва байни мо сабқат ба дараҷаи хеле баланд сурат мегирад ва озмунҳо ва саволҳое ки пешкаш мешавад бояд ҷавоб диҳед ва зина ба зина ба ғолибият наздик шавед. Бале, аз се зина иборат мебошад. Зинаи якум аз 7 нафар ва зинаи дуюм танҳо 3 нафар мемонад ва зинаи охирон 1 нафар. Хоб дар онҷо соҳиби ҷои аввал гаштам. офарин, аҳсан. Чун гуфтед географияро хуб медонед ва соҳиби ҷои ифтихорӣ ҳам гаштаед. Бале. Хоб дар бобати ин чӣ? География худ яъне албатта мо дар бораи география чӣ мисолҳое наворем, албатта чӣ он яъне маълумотҳое ки дар фанни география яъне доманадор аст ва саросар маълумотҳо дар ин фан ҷолиб аст албатта. Чун гуфтед дар пойтахт дар озмуни туқалби тоҷикистони Душанбе иштирок кардед. Бале. ба фикри шумо роҳандозии ана ҳамин гуна озмунҳо чӣ такон медиҳад? имрӯз ман медонам ки Тоҷикистон умуман дар тамоми гӯшаҳояш рушд карда истодааст. Чӣ шаҳру ноҳияҳо, ҳатто дар деҳаҳо низ албатта кӯчаҳо мунфарш мешаванд, биноҳои нави саломатӣ бунёд мешаванд, коҳҳои фарҳанг бунёд мешаванд, қасрҳои фарҳанг бунёд мешаванд. дар бораи ҳамин озмун кавсар албатта асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муассисаи миллат ҷаноби олии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар яке аз баромадҳои худ бисёр сухани хеле зебо қайд намуданд. Гуфтанд ки яъне симои пойтахт ин симои кулли мардуми кишвар мебошад. Симои тамоми тоҷикистониён аст. Чунки ин суханро бузургиашро бинед. Яъне дар ин сухан яъне пешвои муаззами миллат чиро дар назар доранд? Вақте ки пешвои муаззами миллат дар ҳар баромадҳои худ таъкид мекунанд ки мо бояд пойтахтро тозаву озода нигоҳ дорем. Чунки аввал ҳар албатта ягон сайёҳе ки ба Тоҷикистон ташриф меорад, шояд мешавад ки ба дигар шаҳр наравад ё ба дигар ноҳия, вале албатта ҳатман ӯ аз пойтахт яъне дидан менамояд. Албатта имрӯз шаҳри Душанбе ту қалби Тоҷикистони Душанбе ном гирифтанаш дар он аст ки албатта дар ҳақиқат қалби Тоҷикистон аст. Вақте ки мо ба ҳар гӯшаи канори он менигарем, саршор яъне аз хандаи тифлонро мебинем ки ин давлат аз сулҳу амонӣ мебошад, аз ҳама чизи муҳимтарин пойдории истиқлолият мебошад ки ин албатта дар зарфи 15 соли охир ин ободкориҳо яъне роҳандозӣ гардидааст ва албатта ҳар куҷои Душанбе агар мо назар наандозем гулгулшукуфон аст, пур аз ободӣ аст ва албатта мо ҷавонони даврони соҳиби истиқлол яъне хушбахт дар он ҳастем ки дар макотибҳои олӣ чунин шаҳри зебо яъне тадрис мекунем ва албатта шукрона аз тоҷик будану шукрона аз сокини пойтахт будан менамоем ва албатта новобаста аз пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон яъне зебо будан имрӯз мо албатта ба ҳар гӯшаи канори Тоҷикистони биҳишт осон назар наандозем, албатта зебову назарраво мебошад. ба фикри шумо баъд аз 10 соли оянда 15-20 соли оянда Тоҷикистонро чӣ гуна дида мехоҳед? ман албатта боварӣ дорам ки бо яъне сиёсатҳои пешгирифтаи ҳукумати ҷумҳурӣ хосатан пешвои муаззами миллат бо яъне дастуру сипоришҳои бевоситаи яъне шаҳрдори муҳтарам Рустами Эмомалӣ ки ҳама яъне баҳри ободкории шаҳри Душанбе равона гардидааст. Албатта Душанбеи мо дар 10-15 соли охир ба яке аз шаҳрҳои зеботарини дунё яъне табдил меёбад. Дар қатори
یعنی امروز 10 گانه بهترین شهرها هست و البته از این هم دیده زیباتر و آبادتر میگردد چون که یکی از یعنی سیاست هایی که حکومت جمهوری یعنی قبول کرده است این تا 2037 یعنی دوشنبه رو تبدیل دادن به شهری سبز ما اگر یعنی قاعده های سانیتاری گیگیینی یا که تازگی را رعایت ننماییم اگر یگان وقت شهر ما نمیتواند که شهری سبز شود البته این پیش از همه به خودی یعنی ساکنان شهر مربوط میباشد بیشتر و بیشتر تعلق دارد البته به مردم که امروز دانشی آنها نسبت جمعیت پیش از همه به کوچه و خیابان ها پرتو نپرتافتن ها یعنی آن جنهایی که برای فراغت مردم ساخته شده است به استفاده داده شده است آنجا رو به طور درست استفاده بردن و البته قطعه های مخصوص برای شیشه برای دیگر پرتو ها معین کرده شده است که آنها میتوانند البته این پرتو ها رو البته داخل این قطعه ها گذارند خب این بسیار اقدام خوب است خب اطراف استعداد دیگری شما البته صحبت میکنیم چون گفتید در وقت‌های خولگی بیرون از همین دانشگاه و دیگر فن‌ها به چی مشغول میشوید خوبیتون یعنی که با ورزش من بسیارتر بعد از مشغولیتی که یعنی پس از یعنی درس های خود یعنی با اون مشغول هستم این البته مشغول شدن با گوشتنی دوزیدو می باشد که از خوردی با این شوق و رغبت بی اندازه دارم و البته خودی ورزش نیست یعنی سالمی انسان می باشد و البته هر یک شخصیت نوابسته از همین کدام شغلی که دارد یا در کجایی که تحصیل میکند یا در کجایی که کار میکند حتما باید بعد از یعنی کار یا بعد از همین یعنی فارغ شدن از کار خود حتما با ورزش مشغول شوند امروز گویند که اگر سوچون از چی میترسید در زندگی شما امروز وقتی که به من بگن که در زندگی از چی میترسید از دست دادن پدر و مادر واقعا هم از همین چیز مرا خیلی تشویش میبرد چون که من پدر و مادر خود را پشت و پناه خود میدونم البته وقتی که پیش نظر خودم میارم وقتی که از دست دادن ایشون رو یعنی در دل خیلی حسی ناگوار دست میده بود فنی که در مؤسسه تعلیمی شما مشکلی میکشید چطوری که در بالا قید نمودم البته از همه فنی که با من خیلی مشکل بود این فنی همین الگبرا بود بله. خب امروز نفرانی که صاحب سخن هستند به همین به سخنگویی مشغول میشوند یعنی که طبی سخنگویی دارند به فن ریاضی یعنی حساب کتاب مشکلی میکشند در شما همین هست بله برای همین رو برکنار کردن برای آموختن همین حساب کتاب یگان کوشش نکردید البته بعد از یعنی با دانشگاه داخل شدن این چیز یعنی با فکر من اومد و البته من امروز در همان کافدرای ریاضی که در فاکولته اداره‌کنی دولتی یعنی که من تحصیل میکنم در اونجا یعنی هست با معلمان صاحب تجربه و با پروفسوران درس الهی گرفته ایستادم خب برای انتخاب کردن اکادمی اداره‌کنی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان با این اکادمی انتخابی کی بود پدر و مادر چگونه نظر دارن و برای از خود کردن کسب عموما راهی درست رو انتخاب کردن در زندگی چی نقطه نظر دارن والدین چی میگویند پدر و مادر و البته امروز هر یک شخصیتی که موفق است یا موفق هم نیست در زندگی یک ایدئال دارند البته من در زندگی ایدئالم این پدرم میباشند پدرم پیوسته منو در همان سن خردسالی تا حاضر یعنی نصیحت میکنن البته خیلی نصیحت های خوب میکنن که البته اون نصیحت ها انسان رو یعنی به یک راه راستی به یک راه نکوکاری هدایت میسازد بهترین نصیحتشون کدام است چی میگفتن که تا حالا هم تکرار به تکرار میگویند ایواز نمیشود همون نصیحتشون چی است البته پدر من یک نصیحت خیلی خوب دارن که میگن فرزندم در کدام مقامی که نرسی کی بودنی خودت رو فراموش نکن خاکساری خودت رو البته میگن که در جامعه امروز نفران نمیبینی که با گرفتن وظیفه یا با دست آوردن مبلغ خیلی کلان کمتر از همان یعنی خصلتی که پیش از اونها بود همان چیز گم میشود و با من میگن که تو وقتی که در آینده با یگان موفقیت نایل میگردی یا با یگان زینه بلند میرسی کی بودنی خود رو فراموش نکن و همیشه انسانی خاکسار و فروتن باقی مون از همین سخنشون خیلی تاثیر بخش است امروز برای در آزمون‌ها اشتراک کردن در پیروهای دانش اندوزی و به دست آوردن جایزه ها در دانشگاه شما رو کی همراهی میکنند یگان استاد نزدیکترینتون هستن که به شما مصلحت میدهند البته امروز در اکادمی اداره‌کنی دولتی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان یک قانونی هست که بسیار هم قانونی خیلی خوب میباشد و البته ما دانشجویان نوبسته از همان یعنی
зинае ки ҳастем, мисол зинаи инсоният ҳастем. Албатта муҳтарам худи ректори мо Сафарзода Даврон Ҷурахон, номзади илмҳои педагогӣ ва декани бисёр ҳам декани мушфиқу меҳрубони мо ки насиҳатҳои падарона менамоянд. Албатта ин нафарҳо маро хеле ҳавасманд мегардонанд ва албатта ман вақте ки яъне якумин бор ба дидори ректори мо ба ман муяссар гардид ва албатта он нафар ба ман хеле суханҳои хуб гуфтанд, ба ман насиҳатҳои падарона намуданд ва ҳатто ман эҳсос нанамудам ки дар назди ман чунин як шахсияти яъне бузург истодааст. Одам чунин ҳамин муносибат намуданд ки гӯё бо фарзанди худ муносибат намуда истоданд ва дар ин пайроҳое ки яъне ман интихоб намудам, яъне дар озмунҳо мехоҳам дар озмунҳои ҷумҳуриявӣ иштирок намоям, албатта бевосита саҳми худи декани мо Бобозода Афзалшоҳ ва албатта саҳми ректори мо бениҳоят бузург аст. яъне ки дар ин ҷода шуморо онҳо дастгирӣ мекунанд. Дастгирӣ менамоянд, бале. яъне ки дар ба даст овардани ҷоизаҳо дигар чизҳо масалан шароити шуморо муҳайё месозанд ва то ҳамин ҷо расидани шумо албатта онҳо бархурдор шуданд ва дастгирӣ карданд. бале, ба мисли ҳамин вақте ки ман ҷоизаҳоро оварда ба устод декани мо Бобозода Афзалшоҳ Олимҷон яъне нишон медодам, устод гӯё ки фарзанди худашон ҷо гирифта бошад, гӯё ман аллакай ҳамин хурсандиро дар чеҳраи эшон яъне эҳсос менамудам, ба хубӣ эҳсос менамудам. имрӯз бояд ман боварӣ дорам ки бинандагони азиз ҳар як нафар ба қадри омӯзгор бирасем, чун имрӯз омӯзгор метавонад олимро тарбият кунад, ба воя расонад. имрӯз омӯзгорони оғоз мекунем аз кӯдакистон то макотибҳои олӣ, онҳо хонандагони худро, дастпарварони худро ба мисли фарзандашон медонанд ва эҳтиром мекунанд ва мехоҳанд ки як мақсад доранд. Он нафаре ки ба воя мерасад соҳиби касбу ҳунар шавад, зиндагиашро дуруст ба роҳ монад ва барои ободии ватан як шахси босавод шавад ва хизматҳои шоёну аҳсан кунад. хуб, шурӯъ мекунем. Беҳтарин ҷойҳои сайёҳӣ, беҳтарин ҷойҳои масалан барои истироҳат бударо дар Тоҷикистон ба кадом ҷойҳо рафтагӣ ҳастед? Албатта имрӯз ҳар гӯшаи ватани мо беиштосо аст, ҳар гӯшаи ватани мо албатта боби тамошо аст ва албатта ман ба ҷойҳои сайёҳӣ ба қалъаи Ҳисор яъне ба қалъаи Ҳисор рафтам ва ба Искандаркӯл рафтагӣ ҳастам, боз ба ҳамин қалъаи овозадори шаҳри Хуҷанд ва албатта ҳамин манотиқе ки дар вилояти Суғд мавҷуд аст ва бархе аз ноҳияҳои тобаи марказ мавҷуд аст, дар он ҷо рафтагӣ ҳастам, вале мутаассифона ба вилояти Хатлон, ҷойҳои таърихиаш ва ба вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон сафар нанамудам ва дар оянда орзу дорам ки яъне ҳамон ҷоҳоро низ аз наздик бинам, чун албатта имрӯз мо баъзе аз шаҳрвандони худро мебинем ки орзу доранд ба Аморати Муттаҳиди Араб Дубай раванд ё ба ягон Истанбул ё дигар ҷо. Албатта мо имрӯз агар назар кунем, агар имрӯз ҳамон Дубай ё ҳамон Туркияи мо ҳамин Тоҷикистон аст ва албатта ин шароит муҳайё сохтан ба худи ҷавонон, яъне ба ҳамон мутахассисон водор мешавад. Албатта имрӯз дигар сайёҳони мо майлу рағбат ба биноҳои баландошиёна надоранд, ба он чизҳое ки аллакай маъмулу машҳур шудааст ба он надоранд ва албатта мо агар ҳамон видеоролике ки дар интернет мебинем, албатта онҳо ба ҷойҳое бисёртар мераванд ки ҷойҳои хатарнок асту, вале ҷойҳое ки ва зебо аст, чунки мебинем ки дар баландии кӯҳ як кӯпруки муаллақе ё пули муаллақе сохтанд, дар он ҷо мегузарад сайёҳ ва хеле тамошобини зиёд дорад. Мо имрӯз аллакай ин имкониятҳоро дорем, чаро мо бояд он имкониятҳоро истифода набарем ва имрӯз мо кӯҳҳои сарбафалак дорем. Мо агар дар ҳамон кӯҳҳо яъне ё дар ҳамон ҷойҳое ки Тоҷикистон имрӯз ҳамон ҷойҳоро дорад, вале бархе аз давлатҳо орзуи ҳамон ҷоро менамоянд ва мо бояд чизҳои ҳамон аҷоиботеро созем ки ҳамон ҷалби сайёҳонро ба худ, яъне диққати сайёҳонро бикашад, то ки дар ҷаҳон овоза шавад ки Тоҷикистон манамехелин ҷо дорад ва мо бихезем ба тамошои Тоҷикистон равем, гуфта сайёҳон яъне байни ҳамдигар суҳбат кунанд. Бале, мо аллакай медонем ки чанд сайёҳи давлатҳои ҳамсоя ва дигар давлатҳои абарқудра ба Тоҷикистон сафар карданд, аз Оши Миллии Палавамон албатта намоиш доданд, аз ҷойҳои таърихӣ, аз чун гуфтед кӯҳҳои сарбафлоккашида, аз табиати зебову дилрабои Тоҷикистони азиз пешниҳод карданд ва онҳо низ аз ана ҳамон чун гуфтед биноҳои баландошиёна омаданд, аз ҳамон тараққиётҳои авҷи боло омаданд, лек интихоб карданд ҳамон табиати зебои Тоҷикистон, оҳуҳое ки дар кӯҳ чарида мегарданд ва обе ки онҳо нӯшиданд, гуфтанд ин обе ки тозае ки Тоҷикистон дорад, бовар кунед дар ягон ҷо ҳамин гуна обро
нанӯшидагӣ ҳастем. имрӯз Тоҷикистон воқеан биҳишти рӯи замин аст ва бояд мо ана ҳамин ҷойҳои сайёҳиро албатта зиёд кунем, чун аллакай сайёҳон хеле зиёд омада истоданд ва ана ҳамин ҷойҳои таърихӣ низ албатта ҷойҳои сайёҳӣ низ муаррифгарии миллат шуда метавонанд. бошад дар оянда кӣ шуда мехоҳед? ва албатта дар оянда чуне ки дар боло қайд намудам, мехоҳам ки баъд аз хатми донишгоҳ аввал ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон шомил шуда онро сарбаландони хизмати падару модарро адо намоям ва баъд аз он яъне ё дар ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ё дар прокуратураи генералии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳардуи ҳамин як ҷой агар тақдир бошад ва новобаста аз тақдир саъю кӯшиш менамоям ки ба ҳамин ҷо даромада дар хизмати давлатӣ. дар хизмати давлатӣ бошад. Чун мавзӯи хубро оғоз кардед, ин яъне ки хизмат кардан дар қувваҳои мусаллаҳ, яъне ки бо амри дил бо хоҳиши худатон меравед ва биёед ана ҳамин лаҳзаро кушоду равшан кунем. Чӣ маҷбур мекунад ки бо амри дилу бо хоҳиши худатон ба хизмати ана ҳамин модар ватан равед? Чӣ? албатта ҷонисориҳои пешвои муаззами миллат, албатта он ғамхориҳои пешвои муаззами миллат ки нисбати давлати мо, нисбати мардуми мо мекунанд, ин манро ба як шӯру ҳаяҷон овардааст ки то ки ман рафта давлати худро ҳимоя намоям ва албатта пешвои муаззами миллат як сухани он одам эшон нисбат ба ман хеле таъсир расонд ки гуфтанд агар мо худ падару модар аз ҳама муҳимтар хоҳарону мамлакати худро муҳофизат накунем, ягон бегона омада давлати моро муҳофизат наменамояд ва албатта ин суханҳо ба ман хеле таъсир расониданд ва ҳамаи он корҳое ки пешвои муаззами миллат мекунанд, он чиз маро яъне водор намуд ки дар оянда то биравам ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон хизмат намоям. бале имрӯз бо дастгириҳои сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар тамоми қисмҳои ҳарбии ҳудуди Тоҷикистон тамоми шароит барои хизмат дар ҳарбӣ муҳайё карда шудааст ва имрӯз танҳо ҷавононро зарур аст ки бояд бо амри дил бо хоҳиши худ рафта хизмати худро пеш аз ҳама дар назди оилаи худ, дар назди модар ватан иҷро кунанд ва бо номи баланди сарбози ватан ба деҳаи худ, ба маконе ки зиндагӣ мекунанд баргарданд ва ин пештар ба як анъанаи хуб даромада буд ки вақте ки сарбоз бармегаштанд тамоми аҳли деҳа маҳалла баромада онҳоро истиқбол мегирифтанд ва ҳоло ҳам ана ҳамин аз ҷониби раисони ҷамоатҳо, раисони маҳаллаҳо, хешу таборон, худи хонавода албатта бо як хушдиливу истиқболи самимӣ албатта қабул мекунанд. бошад, яъне ки ин бисёр хуб аст ки вақте ки бо амри дил хизмат мекунем ба модар ватан ва бисёр ҳам омадааст ки бар ҷамолат ошиқ ҳастам, нури чашмам эй ватан, вориси арзандаву ҳам лоиқ ҳастам эй ватан. Сарбоз мегӯяд мехӯрам савганди мардӣ бар дифоят рӯзу шаб, дида бедорам ҳамеша содиқ ҳастам эй ватан. ва бояд имрӯз мо Тоҷикистонро бо чӣ баробар назм бинем ва чӣ гуна назм бинем? Тоҷикистонро баробар бо ҷони худ, яъне чӣ тавре ки яъне ба ҷони ҳар як инсон ба худ азиз аст, ягон вақт ҷони худро баҳри яъне ҳимояи Тоҷикистони азиз дариғ надорем. шахсан шуморо пурсанд дар Юсуфҷон, Тоҷикистонро то чӣ андоза дӯст медорӣ ё чӣ гуна дӯст медорӣ, ба чӣ шабоҳат медиҳӣ? ва албатта яъне барои ҳар як нафар падару модараш азиз аст. Ман яъне Тоҷикистонро баробар ба модари худ дӯст медорам ва албатта дар кадом ҳолате ки набошад барои Тоҷикистон ҷони худамро нисор менамоям. Дар кадом ҳолате ки набошад. беҳтарин ҷавоб дар барнома. бори ҳам ин гуна ҷавоби самимиву саҳеҳро нашунида будам. аҳсан мегӯям. хуб, чӣ нақшаҳо ҳаст ки бояд дар ояндаи наздик бояд фатҳ кунед ва ин иштирок барои шумо хеле муҳим аст? дар кадом ҷой, масалан озмуни ҷумҳуриявӣ бошад, олимпиада бошад, чӣ пешниҳод аст? албатта ман бигӯям ки агар якбора се озмун ба тайёрӣ дида истодам ки ин яке дар моҳи май баргузор мегардад олимпиади даври ҷумҳуриявӣ, дигаре аз фани география ва дигаре озмуни яъне шаҳрӣ, чӣ тавре ки дар боло қайд намудем, имрӯз озмунҳои шаҳрӣ аз тарафи яъне раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бениҳоят зиёдшавӣ шудааст ва ин озмуни шаҳрӣ яъне беҳтарин донандаи асарҳои пешвои миллат. албатта ин озмун ва албатта дигар озмуне ки мебошад, албатта озмуни ҷумҳуриявӣ илм, фуруғи маърифат ва мехостам як чизро қайд намоям ки
ман имсол албатта як сол хеле тайёрӣ ҷиддӣ дидам баҳри яъне озмуни фуруғи субҳи донои китоб аст. Дар кадом номинатсия? Дар номинатсияи эҷоди назму назм, вале мутаассифона имсол ин номинатсия аз ман бардошта шуд ва албатта чӣ кор мекунӣ? ва албатта ман роҳафтода нестам, чунки инсон ҳамеша он илму донише ки яъне дар майнаи сари худ барои худатон захира кардед, барбод наверавад. бале дар эҷоди назм ба шумо кӣ кӯмак мекунад? Ҳеҷ инсон беустод пешрафта наметавонад, бахусус нафаре ки эҷод мекунад, чӣ дар назм, чӣ дар наср. Дар назм устоди шумо ки ҳастанд? Дар назм бисёртар ман яъне пайравӣ мекунам, вале чӣ тавре ки гуфтам устоди мо декани факултети мо Бобозода Афзалшон эҷодкор ҳастанд, устоди ҳамакор ҳастанд ва дар ҳамин самт низ маро дастгирӣ мекунанд ва вале албатта дар ин самти илм бисёртар ба ин озмунҳое ки ман яъне сафарбар мегардам ва бисёртар замдекани раёсати илми мо Маҳмадуллоева яъне Замира муаллимаи бениҳоят муаллимаи хубсур ҳастанд, ҷонишини деканмон ҳастанд ва албатта маро дар ҳама самт дастгирӣ мекунанд. Шумо аз чӣ шеърнависиро оғоз кардед? Албатта якумин шеъретон кадом буд? Якумин шеъре ки эҷод намудам ин дар васфи пешвои муаззами миллат буд. Дар хотиратон ҳаст? Дар хотирам ҳаст, бале. Марҳамат, қирovat кунед. ای سرورم ای رهبرم ای تخت و هم تاج سرم خواهم همه من از خدا باشی همیشه در برم ما را نمودی سربلند در عرصه های جاویدان احیا نمودی از دیگر تو دولتی سامانیان کشور گلفشان کردی تو غله فراوان کردی تو در عرصه و سطح جهان پرچم پرافشان کردی تو وحدت بشد بهرت شیار ایزید بگردد با تو یار آوازه صلحت مدام پهن شد بر رودی بکنار. احسن. خب ما میتوانیم این لحظه برای از امتحان خردی برنامه گذراندن شما پیشنهاد داده باشیم که یوسف جان شما چون گفتید من مقاله نوشته میتوانم در یکم موضوع رو انتخاب کنیم در برنامه برای اثبات مقاله نویسی شما مقاله نویسید میشود؟ باشه. خب در کدام موضوع؟ خب چون گفتیم در اطراف پدر و مادر بسیار سخنهای خوب گفتیم، بگذار سرچشمه حیات هر یک انسان این مادر است. چون مصرع شعر درباره مادر بید؟ یکی را در جهان دلبر عزیز است، یکی را مال و سیم و زر عزیز است. عزیزان از همه موجود دنیا مرا مادر عزیز است. احسن. خب چقدر فرصت لازم است برایشون؟ 10 دقیقه 15 دقیقه میشه بدن؟ میشه، بله. باشه. یوسف جان آماده شدید؟ بله. خب یعنی موضوع دادیم، موضوع مادر. مرحبا. گفتم مادر، گفت جانم. گفتم درد دارم، گفت بیمارم. گفتم گرسنه‌ام، گفت بخور از سهم نانم. گفتم ناراحتم، گفت دلخونم. مادر سرچشمه حیات هستی، آفرنده زندگی و عالیه زیبایی دنیا می باشد. مادر به مثل فرشته می باشد که بال و پر ندارد و تمام بال و پر خویش را بهر فرزند خود می بخشد تا فرزند خود پرواز نماید. مهر بی پایان مادر به مثل چشمه می باشد که بیابانها را گلزار می نماید. مهر مادر به مثل آفتابی است که جهان تار را برافشانی مبدل می گرداند. هر یک مادر تمام هستیش را می دهد تا فرزندش به کمال رسیده در جامعه انسانی موفق گردد. امروز ما فرزندان را می سازد تا وقتی مادران هستند و قدرشان برسیم، وگرنه وقتی که ایشان را از دست می دهیم دیر می شود. البته مقام مادر نه فقط در کتاب ها بلکه در کتاب های آسمانی نیز بر علا مشاهده می شود. ای مادری جان، هستی چراغی خانم، در زیر قدم های تو من سر مانم.
вақте ки агар дуои нек ҳам накунӣ дар пасту баланди зиндагӣ дармонӣ. аҳсан мегӯям, бисёр пурмазмун. Яъне ки дар ин мавзӯъ доманадор навиштан мумкин аст ки саҳифаҳо, варақҳо камӣ мекунанд. бошад. Ман аҳсан мегӯям, ман мегӯям ки аз имтиҳони барномаи Дурахшон гузаштед. Ташаккур ки ба барнома омадед. Бинандагони азиз, ҳадафи мо низ кормандони идораи телевизион ва радиои вилояти Суғд ҳамин гуна ҳам ҳаст ки бояд барномае омода кунем ки барои тамошобин писанд бошад ва барои пешбурди ҷомеа як нафъи худашро гузошта бошад ва барномаи Дурахшон суфраест барои муаррифии албатта истеъдодҳо. Бигзор шогирди шумо, фарзанди шумо, набераи шумо агар дорои истеъдод бошад, шумо метавонед ба рақами телефоне ки дар оинаи нилгон бароятон намудор аст ба мо тамос гиред ё ба саҳифаи рамзии барнома ки барои шумо намудор аст дар саҳифаи иҷтимоӣ ҳам фейсбук ва ҳам инстаграм метавонед ба унвони барнома дархост гузоред ва мо шуморо албатта ба барнома даъват мекунем. Ва ин лоиҳаи мардумӣ албатта аз ҷониби идораи телевизион ва радиои вилояти Суғд дар ҳамкорӣ бо Кумитаи иҷроии Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон дар вилояти Суғд роҳандозӣ гардид ки албатта барои фаро гирифтани ҷавонон, наврасон, кӯдакони соҳиби истеъдод ки метавонанд имрӯз аз ин минбари баланди барномаи Дурахшон истеъдод ва маҳорати худро албатта баҳри бинандагони азизи телевизиони вилояти Суғд мардуми шарафманди Тоҷикистон пешниҳод кунанд. Боқӣ барои сарфароз шудан ба дигар дастовардҳо барои шумо аз номи тамоми гурӯҳи эҷодӣ бурдбори муваффақият ва пешравӣ хоҳонам ва итминони комил дорем ки баъди хизмати ҳарбӣ мебиёед ба ватани азизамон Тоҷикистони азиз хизматҳои шоён мекунед. Ва аз ҷониби Кумитаи иҷроии Ҳизби Халқии Демократии Ҷумҳурии Тоҷикистон бинандагони азиз барои ҳар як иштирокчии барнома албатта ҷоиза тақдим карда мешавад ки ин рамз дорад барои бо муваффақона иштирок кардан дар барномаи Дурахшон ва аз имтиҳонҳои сангини барнома гузаштан ана ҳамин ҷоизаи барномаи Дурахшон тақдим мегардад. Марҳамат. имрӯз ман дар барномаи Дурахшони телевизиони Суғд яъне иштирок намудам ва албатта сазовори ҷоми барнома гардидам. Барномаи Дурахшон яке аз барномаҳое мебошад ки албатта барои дарёфти ҷавонони соҳиби истеъдод равона гардидааст ва албатта аз ҳамаи ҷавононе ки дорои соҳиби истеъдоди баланд ҳастанд ба онҳо яъне гуфтаниям ки омада дар ин барнома иштирок намуда яъне ҳунару истеъдоди худро сайқал диҳанд.